соли гузашта дар вилояти Суғд 278 нафар даст ба худкушӣ зада, аз ин шуморо 55 нафарашон суиқасд ба ҷони худ карданд. Дар яке аз вохӯриҳое ки раиси ноҳияи Деваштеш Зиёзода Сулаймон Резоӣ бо ҷавонони ноҳияи Деваштеш зоҳир намуд, қайд гардид ки соли 2019 22 нафар дар ноҳия даст ба худкушӣ задааст. байни ин нафарон 6 ноболиғ низ ба қайд гирифта шудааст. раиси ноҳияи Деваштеш Зиёзода Сулаймон Резоӣ яке аз сабабҳои худкуширо дар байни занону духтарон, якдигар нофаҳмӣ дар оилаҳои ҷавон ва таъсири манфии урфу одатҳои қадима арзёбӣ намуд. мо бояд ки имрӯз қалб бошад, дили ҳамин кӯдака духтарбачаст, писарбача мо гӯш кунем. оянда вай издивоҷ мекунад, ба ки зиндагӣ мекунад? падару модар ки не, падару модари вай ки не, ҳамон духтаре ки интихоб кардааст ҳамон ки зиндагӣ мекунад. бисёр вақт мо ҳамин бачаҳоя духтара гӯш намекунем. ин хешам аст, ин чизу чораш фалон бегона монда мебаравад, ман ҳамин хурофотпарастӣ, чизпарастӣ, ман ҳамин чӣ оварда расондагӣ аст. соли 2020 адака як нафар ба худкушӣ даст зад, худовезӣ кароч, аз ҳаёт маҳрум шуд. барои расидан ба худкушӣ нисбати 23 нафар бо моддаи 109 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шудааст, гуфт сардори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Навҷувонов Абдулло Шанбеевич зимни нишасти хабаре. ӯ афзуд ки соли 2019 дар қаламрави вилояти Суғд 5536 ҷиноят аз ҷониби 5526 нафар шаҳрвандон содир шудааст. аз инҳо 3131 нафар мард, 1318 нафар ҷавонмард буда, 159 нафар писарони ноболиғ низ мебошанд. ин нишондиҳанда байни занон 744 ҳолат буда, аз ин шумора 161 нафар занони ҷавон ва 13 нафар духтарони ноболиғ ҷиноят содир намуданд. аз ҷумла содиршави 31 одамкушӣ, 40 ҳолати расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, 8 ҳолати таҷовуз ба номус, 7 ҳолати роҳзанӣ ва 23 ҳолати ғоратгарӣ, 644 қаллобӣ, 1232 дуздӣ, 311 ҳолати авбошӣ, 8 ҳолати тамаҷҷӯӣ, 150 ҳолати азони худкунӣ ва исрофкорӣ ва дигар намуди ҷиноятҳо ба қайд гирифта шудааст. Борои фаври 1845 ҷиноят ошкор карда шуд ки ин нишондиҳандаҳо нисбати соли қаблӣ 101 адад зиёда аст. аз 31 ҷинояти одамкушӣ ва суиқасд ба он 27 адад ошкор карда шудааст. сардори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов гуфт ки содиршавии ҷиноят дар ҷойҳои ҷамъиятии кӯчаву хиёбонҳо камтар аст. инчунин дар ҳолати мастӣ ҷиноят содиркунӣ шумораи ҷиноятҳои вазнин аз ҷумла қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, ғоратгарӣ, қаллобӣ ва нигоҳ доштани ғайриқонунии силоҳ нисбат ба соли 2018 кам гардидааст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.